салом алейкум халқи тоҷик, бародарон, афғон, хоҳарон. имрӯз мо аз шумо эҳтиромона як чизро хоҳиш мекунем. Бародарон, агар рад накунед, дар ҳамин канал мо подписатсия кунед. номи ман алиҷон аст. номи каналам чунин аст: дунёи бевафо боварӣ дорам ба шумо мақбул мешавад, чизои безеб надорад. дастгирда бошед, мо ҳамишоду дастгир илтимос бародарон дастгирӣ кунед. мо дарам дастгирӣ дем, ҳама вақт мо ҳам дастгирӣ дем. иншааллоҳ зинда бошед, боқӣ мондаш дасти аллоҳ. Дар номи канал дунёи бевафо як бор дигар бигем. зинда бошед бародарон. Если вы впервые на нашем канале, обязательно подписывайтесь.